Техника ва суръати хуб, ҳамчунин маҳорати баланди футболбозӣ сабаб гардид, ки ба ҷавони тоҷик Камол Ғафуров дастаҳои футболи амрикоӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намоянд. Ӯ 17сола буд, ки ба штати Миннесотаи Амрико омад, аммо ба футбол аз хурдӣ дилбастагӣ дошт ва машқу тамринро ҳам дар Душанбе шурӯъ карда буд. Амрико барои Камол дари дигареро боз намуд. Бозӣ дар дастаи футболи Босна барои Камол тамрини иловагист, зеро ин ҷо онҳое ҷамъ омаданд, ки ба футбол дар лаҳзаҳои фориғ аз кор ва барои ҳифзи саломатии худ шуғл меварзанд. Дар дастаи Меплбруки Миннесота, ки иборат аз варзишгарони касбист, Камол бозиро бо фарорасии фасли гармо оғоз мекунад. Муваффақияти ояндаи ӯ низ маҳз аз ҳамин даста вобаста аст. Аввал аз дастаҳои хурд бозӣ кардам. Пас аз 2 сол сармураббии дастаи Меплбруки Миннесота маро ба командаи худ даъват намуд. Шомилшавӣ ба ин гуна дастаҳои хурд ҳам дар аввал осон набуд. Онҳое ба бозӣ роҳ дода мешуданд, ки тактикаи хосу маҳорати фарқкунанда доштанд. Рақобати сахту шикасти пайдарпай аз дастаи рақиб сармураббиро водор намуд, ки Камолро ба тими худ даъват кунад. He was playing against us. Yeah, and for different team in the finals. And Ӯ аввал дар дастаи дигар ба муқобили дастаи мо бозӣ мекард. Камол дар он даста бозигари асосӣ буд ва барои мо мушкилоти зиёде пеш меовард. Мо бозии хуби Камолро дида, ӯро ба тими худ даъват намудем ва ӯ ҳам розӣ шуд, зеро дастаи мо як зина болотар буд. Ҳоло ӯ дар дастаи Босна яке аз бозигарони асосӣ аст. Камол дар воқеъ истеъдоди худодод дорад ва ман бозиеро ёд надорам, ки ӯ ба дарвозаи ҳариф як ё ду гол назада бошад. Really gifted guy, so he can play center, winger, he can play striker. He's really got a really good left and right foot, so ball control, and he got a really good instinct to score a goal, and he's got a really important role in our team. So he's our main, like, main guy. Ҷд соли панҷум аст, ки ҳамроҳ бо Камол бозӣ мекунад. Ба дӯстии онҳо низ маҳз шавқу рағбати беандозаи ҳарду ба футбол сабаб гаштааст. Ҳоло агарчи ҳар яке шомили дастаҳои худ ҳастанд, аммо машқу тамрин онҳоро зуд зуд ба ҳам меорад. 5 years we've been playing on the same teams. 5 сол қабл, вақте ман бозиро дар дастаи Плимус шурӯъ кардам, Камол худро ҳамчун яке аз бозигарони беҳтарини ин даста муаррифӣ менамуд. Ман аз бозии ӯ ҳамеша ба ваҷд меомадам. Ӯ техника ва суръати хеле хуб дорад ва дар синну соли худ маҳорати олиро соҳиб аст. Махсусан дар чанд соли ахир ӯ дар воқеъ аз як бозигари хуби наврас то ба футболбози воқеан хуб миёни калонсолон ба камол расид. Дар фасли тобистон мо дар лигаи мардон бозӣ мекунем ва ӯ дар рафти бозӣ худро хеле роҳат эҳсос карда, бо тактикаи хос аз дигарон фарқкунанда аст. Ӯ дар ҳар бозӣ сахт заҳмат мекашад ва саъй мекунад, ки қадаме ба пеш Like I гузорад. said, is almost flawless, and his finishing is unbelievable. Камол Ғафуров мегӯяд, барои футболбози хуб машқу тамрини пайваста, махсусан аз давраи хурдсолӣ, муҳим аст. Аз ин хотир ӯ таваҷҷӯҳ ба тарбияи футболбозонро аз кӯдакӣ зарур медонад. Камол дар ин самт аз саҳми волидонаш ёдовар мешавад. Барои футболбоз шудани ман заҳмати падару модарам бисёр калон аст, чунки онҳо дар кӯдакӣ маро доим ба тамрин равон мекарданд. Ман аз онҳо бисёр миннатдорам. Бозӣ дар дастаҳои футболи штати Миннесота барои роҳ ёфтани Камол Ғафуров ба майдонҳои бузургтар кӯмак мекунад, вале ӯро лозим меояд, ки барои расидан ба зинаҳои баландтар аз худ маҳорати бештаре нишон диҳад. Камол, ки ҳоло 22 сол дорад, ояндаи худро ба футбол марбут медонад. Аз ин рӯ ҳама талошаш ба он равона шудааст, ки дар кӯтоҳтарин муддат ба майдонҳои футболи умумиамрикоӣ роҳ ёбад.